ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. шаби гузашта хабар пайдо шуд ки ҷангвари Беллатор ва амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Усман Нурмагомедовро дар фурудгоҳи Шереметова барои қонунвайронкунӣ дастгир карданд. дар интернет навор пайдо шуд ки чӣ гуна Усман Нурмагомедов ва рафиқаш бо мошини худ коргари ГАИро зада аз ҷои ҷиноят мегрезанд. ин кор дар Махачкала мешавад. усман ва рафиқи ӯ аз Доғистон ба Москва бояд ки парвоз мекарданд ва мехостанд ки бо мошини худ то дохили фурудгоҳ дароянд ва вақте ки коргарони ГАИ ба онҳо иҷозат надоданд, пас онҳо ба гуфтаи коргарони ГАИ гӯш накарда хостанд ки роҳи худро давом диҳанд, аммо яке аз коргарони ГАИ сари роҳи онҳоро гирифт ва ин чиз Усман ва рафиқи ӯро манъ накард ва онҳо коргари ГАИро ба мошин зада гузаштанд ва вақте ки самолёти онҳо дар аэропорти Шереметова фаромад, дарҳол коргарони МВД онҳоро дастгир карданд. хотиррасон мекунем ки Усман Нурмагомедов рекорди бебоғ 14-0 дорад ва ӯ дар ташкилоти Беллатор баромад мекунад ва сеюм рақами рейтинги вазни сабуки Беллатор аст. акнун ояндаи ӯ чӣ гап мешавад ҳозир маълум нест. хабарҳои навро интизор мешавем ва ҳатман пешкаши шумо мекунем. дуюм рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Ҷастин Гейҷи баъди муҳорибаи худ зидди Майкл Чендлер аввалин интервюи худро дод ва эълон карда гуфт ки ман бояд бо ғолиби муҳорибаи Оливера ва Паре вохӯрам, то ин ки ростқавлии ин варзишро нишон диҳам. биён суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. ман набояд ки аз ҷониби роҳбарои UFC хабар шунавам. ма боварӣ дорам ки дар муҳорибаи навбатӣ ма барои унвон муҳориба мегзаронам. ҳама коре ки аз ман вобаста буд ма кардам, аммо ҳозир ягон чизро идора карда наметонам. акнун ҳамаи чиз аз мухлисон, журналисто ва ростқавлии UFC вобаста аст. одамо муҳорибаҳои омехтаро эҳтиром мекунанд, чунки ин бокс нест. дар ин ҷо беҳтарин қувваозмоиҳоро ташкил мекунанд. ма бояд ки бо ғолиби муҳорибаи Оливера ва Паре вохӯрам, то ин ки ростқавлии ин варзишро нишон диҳам. фикр мекунам ки барои муҳориба бо чемпион ма бояд ки дигар ягон кор накунам, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Ҷастин Гейҷи, чемпиони пешинаи UFC ва рақиби пешинаи Гейҷи Ҳабиб Нурмагомедов ба ӯ ҷавоби хеле сахт дод. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. дар 8 муҳорибаи охирони худ Ҷастин, туро 3 маротиба фавран шикаст додагиянд. ту имконияти чемпион шуданро доштӣ, аммо ту хоб рафтӣ. ислам 9 ғалабаи пайдарҳам дорад, 3 ғалабаи пайдарҳам дар соли 2021 ва ҳамаи онҳоро фавран ба анҷом расондааст. даҳонта пуш ва қоил шав ки ислам сазовори муҳорибаи унвонӣ аст, на ин ки ту, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, ба фикри худи шумо ки зиёдтар барои муҳорибаи унвонӣ сазовор аст, Ислам Махачев ё ин ки Ҷастин Гейҷи? ҳатман фикротонро нависен. яке аз ҷангварони машҳури UFC Ник Диас хабар дод ки дар турнири UFC 269 ки рӯзи 12 декабр баргузор мегардад баромад кардан мехоҳад. оиди ин чиз журналисти машҳури ESPN Бред Акамото дар твиттери худ хабар дод. Диас мегӯяд ки дар турнири UFC 269 моҳи оянда иштирок кардан мехоҳад, навиштааст Акамото. ва дар поёни суханҳои Акамото Ҳамзат Чимаев чунин смайлик монд ва ҳамин гуна омодагии худро барои ин муҳориба нишон дод. ҳамчунин дӯстон, шаби гузашта хабар пайдо шуд ки Хорхе Масвидал осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Леон Эдвардс ки бояд рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардид даст кашид. баъди ин хабар 3 ҷангвар аз омодагии худ барои ин муҳориба хабар доданд. Ҳамзат Чимаев: рафтем бародар, мо ин корро мекунем. Билол Муҳаммад: дафъаи гузашта ма барои муҳориба зидди ту 2 ҳафта муҳлат доштам, ҳозир 4 ҳафта муҳлат аст, ин дафъа ма тайёр мешавам. Гилберт Бёрнс: Леон, коро чӣ хелай? ту аллакай тамрин карда истодаӣ? танҳо ба ма хабар де, навиштааст Бёрнс. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден Ҳамзат Чимаев, Гилберт Бёрнс ва Билол Муҳаммад тайёранд ки ба ҷои Масвидал зидди Леон Эдвардс бароянд. UFC ҳозирашда ягон эълон кардагӣ нестанд ва шояд ки рӯзҳои наздик эълон кунанд, ё ин ки муҳорибаро қатъ мекунанд, ё ба Леон рақиби дигар медиҳанд, ё ин ки муҳорибаи онҳоро бо Масвидал ба саҳнаи дигар мекӯчонанд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Шифофармо мебошанд. ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд. ин боша крем фрем барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ,
капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришму сарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.